Ҳей мардум, салом алейкум. Агар дар вақти бозӣ футболбозон шахсони беҳад ҷиддӣ бошанд, дар вақти тамринҳо онҳо тамоман дигар хеланд. Мураббиён барои вақти хуш доштани шогирдонашон иҷозат дода ба онҳо озодӣ медиҳанд. Мисол бозингарони Барса бозии X0 бо майкаҳои тамринии худ мекарданд. Дар футбол ин бозӣ каме дигар буда суръати тезу монеа шудан ба рақибро талаб мекунад. Симеоне барои бачаҳои Атлетико бозие фикр кард ки бештар дар кӯдакистонҳо кӯдакон бо ин бозӣ мекунанд. Курсии рақсӣ. Боварӣ дорам шумо низ ин бозиро дидаед. Дар гирди курсӣ давр мезанӣ ва дарҳол як ашёро ба худ мегирӣ. Бисёри футболбозон бозии ба худ писанд, яъне тӯбро ба сатил андохтанро мекунанд, вале на ҳама муваффақ мешавад. Мураббиён аз ин бозӣ машқҳои дигар ҳам барои баланд бардоштани якдигарфаҳмии футболбозон ҷорӣ мекунанд. Сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. Дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозии дигар барои хушҳолии футболбозон ин албатта тӯбро аз байни пои рақиб гузарондан аст. иҷрои ин амал таби онҳоро беҳад болида месозад. Дар ин бозӣ мураббию дигар аъзоёни даста низ иштирок мекунанд. Сармураббиҳо низ. Фақат нагӯед ки ин корро накардем. Агар тӯбро аз байни пои ҷуръат нагзаронӣ, футбол барои ту нест, брат. бисёртар Неймар дар вақти бозию тамринҳо вақтхушӣ мекунад. Не ки кати шӯхӣ кунад, агар худашро серьёзӣ мегирад. Ана ихе Неймар кати Месси тоқа бозӣ мекунаду Мбапперо бошад дар ҳавз ғам медиҳад. Килиан ҳам бачаи ҷайра нест, ҷавоби хуб медиҳад ба Неймар. Мбаппе бисёр вақт нағмаҳои Неймарро мекунад. Мисол инҷо телефони Вераттиро гирифта бо Паредес дар ҳавз бозӣ мекунад. инҷо гӯё тамрини оддии даста мегузарад, вале бо мусиқӣ ин монанди қисме аз филми Чарли Чаплин мешавад. нафари дигари шух дар футболи муосир ин Эрлинг Холланд мебошад. Новобаста аз қиёфаи викингӣ доштанаш, Холланд хушҳолтарин дар дастааш буду ҳамин чиз имкон медод то ба ин сатҳ расад. Холланд аз тамринҳои оддӣ рақси зебое месохт. Албатта баъзе нафаро ба ҳаминам гап назананд, гуфта инашро ҳам нишон тиҳем. баъди рақс зарбаҳои худро аниқу дақиқтар месохт. тамринҳо бо хушгузаронӣ дар дастаи нави Холланд ҳам дида мешавад. ин гуна тамринҳо муносибати футболбозонро хуб месозад. бинед ҳатто Дебрюйне ҳам ҳамроҳ мешавад. ӯ ҳам монанди Холланд қиёфаи ҷиддӣ дорад, вале вақташ ояд ӯ ҳам хушҳолӣ мекунад. вақте ту ба рӯи касе занад, ин барои ҳама хандаовар аст. ҳамин ҳолат бо футболбозони Реал шуда буд. ҳамон вақт ягона чизи шавқовара Айбел медидем. дӯстони азиз, ин навор бе футболбозони дӯстдоштаи шумо намешавад. албатта бе Месси ва Роналду. хай Месси то ҳол дар ПСЖ одат карда истодааст, вале дар Барса вақтҳои хуши ӯ зиёд буданд. мисол аз байни пояш тӯбро мегузаронданд ва дар дохили шаҳр футбол ҳам бозӣ мекарданд. ҳолатҳои хандаовар дар вақти тамринҳои Роналду ҳам мешаванд. ӯ Пеперо ҳам ғам медиҳад, журналистонро ҳам масхара мекунад ва ҳатто ба ҳалқаи баскетбол тӯбро дақиқ дохил месозаду ба таври хосаш ҷашн мегирад. фаромӯш намекунем ки на ҳама тамринҳо ин гуна хушу хурсандона мегузаранд. ҷангҳо ҳам мешаванд, вале шуморо бо ин ҳайрон карда намешавад. дар вақти тамрини дастаи Торонто меҳмони онҳоро хабар гирифт. Крокодил. футболбозон аввал тарсиданд, вале баъдан ба суратгирӣ гузаштанд. ташаккур барои то ин дам бо мо буданд. лайк гузошта дар комментария кадом видеоро хостанатонро нависед. мо кӯшиш мекунем ба навбат онҳоро пешниҳод созем. хайр.